салом бо шумо пеҷаки бурсулӣ ба имрӯз ман ба шумо дар бораи як мавзӯъ гапмезанам ки ин мавзӯъ ном дорад чаро ҳозирҳо одамҳо ба моҳтоб намепаранд ва дар моҳтоб чӣ ёфтаанд. ва пеш аз видео сар кардан дар видеои мо лайк кунед ва дар канали мо обуна шавед. Мо сар кардем, рафтем. дар вақти миссияи Аполлон 8 аз спутник як суратро гирифтанд ки онро дар моҳтоб 695 километр масофа дорад ки инро метавонем гуфт ки ягон карабл гӯя мешавад аз они ягон инопланетянҳо НЛО гӯя мешавад карабл мегӯем 695 километр мебошад ва дар ҳамин ҷо як кадри Аполлон 20 дида мешавад ки якчандто кадр аст редки кадре нависта шудааст яъне ки кадрҳои кам. ва дар ин ҷо ҳам дар як сайт ин сайте ки дар моҳтоб чизе ки аст дар он ҷо мепартоянд аксҳои моҳтоб асосии моҳтоб ягон монтаж надорад дар он ҷо мепартоянд ва вақте ки ҳамин космонавтҳо дар моҳтоб парида буданд ахирон бор гӯя мешавад вақте ки парида буданд дар он ҷо овозҳои ҳамон космонавтҳо сабт мешуд ва вақте ки овозҳои космонавтҳо сабт мешуд дар ҳамон вақт як космонавт мегӯяд ки мо дар ин ҷо якчандто существоро дидастем мисли одамон дида истодаем ки онҳо ба одам кам монанд мебошанд ва онҳо ба мо якчандто мисли ки ягон ишора карда истодаанд ки ин ҷо аз они мо аст шумо дар ин ҷо дигар парвоз накунед ва шумо чӣ кар кардасоед ин 695 километр мебошанд масофаи ҳамин карабл ана ҳаминро дар моҳтоб ёфтаанд. мегузорем ба видеои навбатӣ. видеои мо ба офтоб тааллуқ дорад ки чӣ ки ҳозир шумо дар экран мебинед НЛО меояду аз офтоб топливаҳоро мегирад нурҳои офтобро мегирад ва ғайб мезанад ва ин агар як фоизи онро мо мегирифтем чӣ қадар мо бой мешудем ва дӯстони азиз чӣ ки десоед топливаҳоро мегирад ва меравад ва шумо просто представед ин НЛО мебошад ва ин скорости он тез мебошад ва ин чӣ қадар калон мебошад ин фақат карабл мегӯем киштӣ мегӯем ва масофаи он 101936 километр мебошад чӣ ки дар экран худатон дида истодаед. ва дӯстони азиз дар ин ҷо мо ба охир мерасонем. агар ин видео ба шумо маъқул шуда ҳамин кал видеоҳои шавқовар ба шумо маъқул шуда бошад пас ҳатман дар комментария нависед. ман ҳатман ҳамин кал видеоҳоро бисёр мекунам. агар комментария бисёр шудан гирад ман ҳамон рӯз ба шумо видеои нав месозам. хайр дӯстон, бо шумо будам ман пеҷаки Еврос ТВ. бесе шумо дастгир шудед хеле кам. бачаҳотон касали сахт шудагӣ. чоба десине ишкор не мо тура бояд фашист куне барои ҳамин боба ҷиғ мезанем. губка боба не боби аростанги акай боба браво. бачаҳо чиқадар истодед шумо айфон 12 дидед? фақат капуста чиқар капуста фақат хонада капуста. кемерҷон шумо дина ҳама чизро хӯрдед.